تو پول خود رادیو دبرو و که تو ما را کیداد کده چی گپی؟ Нимо, ширкати як X барои шумо имконият медиҳад, ки бо варзишгарон ва дастаҳои машҳур дар якҷоя бо ғолибияти онҳо бурд намоед ва бояд қайд кард, ки бо промокоди тоҷдор шумо метавонед то $100 бонус гиред. Барои ин дар ссилкаи комментария закрепит шуда дар омада регистратсия карда бозӣ намоед. Бачаҳако ҳам сторисҳои маро нигоҳ карда бестен, ман ответша шумода мегум, ана ҳеҷ када чувства ҳеҷ ка бозӣ кардаг нест, ҳеҷ ка мардума фреб кардаг нест. Просто хай пайда ма сир мекна гуфтастам ки бароям қа сабр кунем, бетоқатм накунем, ози ответша метум то баъд кайфалон мешем. Бароям қа сабр кунем, я рӯз сабр кунем, я рӯз чия? мо дар роҳи сафед бачаҳако светофорҳои фавл. دیوانه‌تر میشم وقتی و دورتر میره برون خیال دوبای اومد جمعن نمیومد تو پول خود رادیو دبرو و که تو ما را کیداد کده چی گپی؟ ما تو را کیداد کده چی میگی؟ شما کیداد کده کجا برو رفتیم کیم کجا رفتیم نمیدونی در پشت نبود بالون چی رو برا пожарник. Бачаҳако видеои пештара навиштам ки хай пайдои ман сир мекунам. Ман ози 24 соат пас видео мекунам, мегумтон ки чӣ ба хай пайдои ман сир мекунам, барои чӣ хай пайдои ман сир мекунам. Ва ман намедонам ки чӣ ба ин қатима мешава ин коро. Ман вообще ҳамин чиза аждатам надоштам. Ози хай пагаамаша мегум хитона нигоҳ кунен, дақиқ мудоҳ кунен. Алло нигаҳбонтон.